Салом алейкум ба тамоми подписчикои канал. Инак ноҳияи Хуросон даем. Боғи фарҳангу фароғатӣ қафо модай бозорча. Додаро файрод кардан, таклиф кардан, гуфтан ака бия пранки мошне гузаронем. Якм одам мешем насиб карда боша бо аму берунаи Тоҷикистон. Якм пранка ташкил мекунем. Пранки жестки. Бо мебинем ки баъди мо бо насиб карда боша бо берунаи Тоҷикистон одамо сар мекунан. Хай гап нест, ҳама да бурдборӣ. Чӣ гуфтаниён? Ин маҳаллара рости гап ма шинос нестам қатъи маҳалла, намедонам одамош чӣ хелан. Лек нав примо эфир кардем, бачаҳо гуфтан ака эҳтиёт кун ки агрессивни бадан. Хай мо насиб карда боша провокатсия да намекашем. Ҳами пранк да ки шата хурдӣ ҳеҷ вақт даст набардор гуфтагиам барои он ки ту одама провотсироват мекунӣ. Лек ягон гап назан барои он ки ту одама провотсироват кардӣ. Леки мо ҳаракат мекунем ки пранкмон чотка гузараву ягон кас хафа нашава, шояд битарса, шояд талхакаф шававу. Лекин ҳамҷози мерем як мошинда чистаган пранк мекунем, медуроем, мешинем дрижда, мегем акаҷон гарми бад шуд, соягӣ кофтестам ку чӣ хел реаксия мекарда бошад. Чӣ гуфтем? Боғи фарҳангу фароғатӣ бачаҳако ба фикрам ки и территориё шумо да уже шиносайн, ҳами мошинча да токум назана. Хайна 100% насиб карда бошози снейк оператормон меоя. Хай сарш мекунем, акаҷон гузарем 100%. Ина диди пешиход нестайне ки пропускат мекунам. Хай бачаҳо тайёритона бинен, тайёр шавен ва да аму комментария ма як силка мемонам, дроен 10-15 сония бестен аму дастгирии каналай. Дар баланстон агар чанд суми, чанд рубли партофтен, ҳамуқа бонус метиҳатона. Барои ҳамин пранка интизор шавен. Мо сар мекунем, ҳамҷоз як даҳана тар мекунему, баъд ад душаи паси кору бор мешем. Ина хафода байрақа касе дид, касе тоҷик боша дастгирӣ кунамаш мешава. Мо рафтем.